ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз 12 мошини дигар нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Opel Vectra арзон аст ва Opel Sedan, Hatchback ва Lada Priora ва Astra J ва дигар навор мошинам аст ки ҳамашон нархҳои арзон кати бо нархи арзон. дӯстони азиз ки нархи дастрас ҳамашон навор кардем ки пешкаштон мекунем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. мо дар видеои оянда мошини гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан дошта бошем ба дрон сурат маълумотро гирифта қатъи маълумотош дар номери имо ватсап рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 143 сомонӣ. мо бошад навора сар мегӯем то охираш тамошо кунен. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотона фаромӯш накунен ва навора подписка кунен. марамат рафтем. яки мошини фурӯшии имрӯза аст ба дрон Mercedes Zaychika аст ки соли барои 2000 солае ки бензин газ зардаш кор мекунад. гази евро 4 дорад. моторш мега 8 литри коробкаш механика, системи мошин мегад бе ниҳоят тоза. 4 электропакет, кондиционер, 4 балони 80% мегад бадо 4 диска хадавои кадагӣ ва 5 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад. мошин мега бадрон бе расхода мега ягом расхода дорад. мошин мега хелае ки дасти як одам дагаштаги, яъне ки як дедака дагаста. мошин мега хела дасти як одам дагаштаги аст. бе ниҳоят тоза мега мошинча мегад 100%. срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 65000 сомонӣ бадрон бо арзонтар муомила мешавад. ин мошин дӯстони азиз дар шаҳри ваҳдада қарор дорад. ҳамин мошина мега ягон мошине мега арзонтар ам бошад мега алиш мекунем не ки болоиш ягон сум тиян. ягон дигар намуд вариантҳои алиши ам бошад метавонед пешниҳод дӯстони азиз. ягон намедонам ягон Opel дорем, ягон намуд дига Sechka дорем, хай бо ягон вариант дошта бошен пешниҳод кунем. мошин дар ваҳдат номери растиашон аст. дар рақамошонам WhatsApp пайваст доран кор мекунанд. кадоме ки сумкати мегирам мега арзонтар карда метиҳем мегад срочно мега соҳиб шуам. марамат хай дига маълумотҳои пурраша аз рақамҳои поёнбурда гирем. мошинча бе расход. шумо дам агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ, хона, замин чизе ки барои фурӯхтан бошад бадрон сурат маълумотро гирем фурӯшта рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон Citroen Picasso S4 аст ки гранд бардони азиз ки соли барои 2008 сола. Citroen Picasso S4 ё ки 5 гранд. ин мошина бадрон беҳаи ниҳоят мошинаи хубанд ки экономичная. соли барои 2008 сола бензини холия, мотор 1.6 литр. ина коробкаш ҳам автомат, ҳам режими механика мега кор мекунад. ҳарду вариантош аст. ҳамин хел соҳибшон гуфтиян. мошин мега ҳама ҷош кор мекунад мегад бе ниҳоят тоза. ин мошин бадрон ай салон мегад нав гирифтагӣ биде мегад 2008 сола мегад 700,000 рубл да мегад ай салон гирифта мегад соҳиб шум. мошин мега балон нав аста мегад 4 балонои ледни, 4 балонои зимни ва документошам ҳаста мегад ягон задагӣ пуштагӣ надорад. салонш кожа тоза, ҳама ҷош кор мекунад, яъне ки ҳамаи чизои лозимира дорад. срочно мегад мефурӯшад бо нархи 640,000 сомонӣ мегад бо арзонам мешавад бадрон. ин мошин мегад яъне ба қарибӣ мегад амина чанд қа пеш ай салон чун 700,000 рубл да гирифтиян. ҳозир мега арзонтар метем ё ки ба ягон мошина мегад мисол Camry ай Тоҷикистон буда алиш мекунем. ин бадрон мошин дар территорияи Москва да қарор дорад. территорияи Москва гуфтагӣ аст Московский област город Нарафеминский ҳамин хел гуфтагӣ аст, яъне ки Москва ва Калуга да ҳамин хел маълумотро навистиян. рақамошон аст кор мекунанд, WhatsApp пайваст доранд. марамат дига маълумотша гирем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон Mercedes-Benz C-класса ки Sechka объёмни элегант соли барои 1999 аст ки сӯзишвориш мегад бензини холия. мотор мегад 2.4 литри коробкаш механика, системи мошин мегад бе ниҳоят тоза. мошин кондиционер дорад, кор мегад, коробкаш беҳтарин аст. 4 диска ва 4 балонои 80% дорад. системи мошин мегад бе ниҳоят мегад нав аст. ҳуҷҷатам нав кадагӣ мега 1 сола ҳуҷҷатам дорад бадрон. мошин мегад объём тоза, намхали раднои краска сафед, ягон ҷош мегад задагӣ пуштагӣ уман ягон сарапина надорад. мошинча мегад тоза, ҳама ҷош кор мекунад. срочно мегад мефурӯшад бо нархи 65000 сомонӣ. бо арзонтарам мекунем мега ин мошин мегад дар ноҳияи Қумсангир ҷайҳунда қарор дорад. рақамҳои Тоҷикистоншон аст ва кор мекунад, ҳам рақамҳои Россияшонам кор мекунанд, WhatsApp ам пайваст доранд. кадоми шумо ки мехаред бо қайтони муомила арзон мекунанд. мошин 99 сол тоза элеганс. марамат дига маълумоти пурраша аз рақамошо занг зада пурсен.
чорум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Astra J ҳастад, ки дар кузофи караван соли 1996 1998 ҳастад, ки бензин газ ардаш кор мекунад. Мотораш мегӯяд 1.6 литра коробкаш механика, системаи мошин мегӯяд беҳтарин. Электропакет дорад, 4.80% диска. Мошин бадар умуман такси гаштагӣ нестай. Хадавоишам кадагӣ аста, ягон ҷош мегӯяд расход дорад, соҳибшон ҳамин хел гуфтиянд. Мошина мега омада аз пеш бимегад чӣ хел маъқула мешавад. Мошин бадарам хеле ки дасти як одам нагаштагай, умуман мега такси нагашташ. Срочно мегад мефурӯше бо нархи 50,000 сомонӣ мега бо арзонтар ҳам мешавад, ё ки ягон Hyundai Porter боша мегад алиш мекунем. Hyundai Porter дӯстони азизам хеле боркаш, ё ки Hyundai Porter ранги хеле чизои ҳаста ку старексо бори, яъне кузуфои старексешам мешавад. Кадом варианти бошад, ҳамин мисол ранги боркаш. Ин мошин дар ноҳияи Рашда қарор дорад. Нархаш 50,000 сомон бо арзон мешавад. Рақамҳои TCL Тоҷикистон ва дута дигар рақамҳои расмӣ, ки ҳардушон кор мекунад ва WhatsApp пайваст доранд. Мошинча бениҳоят тоза мега, ягон ҷош ягон задагӣ пуштагӣ надорад. Хадавои ҳамаш кадагӣ 100%. Дар ноҳияи Рашд рақамҳошон кор мекунад. Марамат дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем, бо арзонтар мешавад. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Hatchback ҳастад, ки соли 1996 1996 ҳастад, ки бензин газ ардаш кор мекунад. Мотораш мега 1.6 литра коробкаш механика. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4.70%, 4 калпак, люкам дорад ва кондитсионер мега дорад. Кондитсионер ҳастад. Мошин мега задагӣ пуштагира чашкаошам мега варид надорад. Лекин ҳамин нашуд арзон каданаш ягон чи гуфтагӣ нестанд. Нархи мошин мега 24,000 сомонӣ аст Сайбадрон, неки нашуд арзон кадан ягон чи нагуфтанд. Одамоне ки конкретно агар хатчбек мегиранд, ҳамин мисол ай пеши капот мумкин ягон сум муомила кунанд. Ин мошин дар территорияи Душанбеда қарор дорад. Задагӣ пуштагӣ мега надорад, мега срочно пул далакура вариантои алишия нагуфтиянд. Светои радноишам хеле вишнови олучаги светай. Кадоми шумо ки мехаред, марамат дигар маълумот чагиред, неки беҳуда мега занг назананд. Аз шумо хоҳиш ки лайкотон нагузоред ва навора подписаш кунед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Mercedes-Benz C-класса, ки сечкаи простой соли 1996 1993 ҳастад, ки бензин газ ардаш кор мекунад. Мотораш 1.8 литра коробкаш механика. Мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. Мошин барон конкретно расход дорад, яъне ки намедонам то чанд қадар, неки мошин мега расход дорад, неки нархаш арзонакай. 20,000 сомонӣ мега нархаш, бо ягон сум арзон мекунем. Маълумотои аниқ ва пурраша мега тариқи телефон мефаҳмонанд. Балон средни хай мисол дарош ручна Сайбадрон хеле радной краска. Мошин хай кор дорад. Барои ҳамин кадом метавонед хайдор бошед, аввал расчётона гирем. Мошин дар территорияи Душанбеда қарор дорад. Нархаш 20,000 сомонӣ. Рақамошон вавилон астад. Одамоне ки агар харидор бошанд мега занг зананд, мисол ҳамон расходаша камбудиша соҳибшон мефаҳмондаанд. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотона фаромӯш намекунед, мегузоред чӣ мошине ки таракои нависе пешкаштон мекунем. ҳафтум мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон Opel Zafira ҳастад, ки навхалид светои синни соли 1996 1999 ҳастад, ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотораш мега 8 литра коробкаш механика. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4.80%, 4 диска, салоншам тоза. Мошин мега ҳолати коридаа. Нашуд задагӣ пуштагӣ, хадавои ҳуҷҷат, ин чизо ягон маълумотҳо дӯстони соҳибшон пешниҳод кардагӣ нестанд. Нархи мошин мега 38,000 сомонӣ аст Сайбадрон. хай савдо ва муомилаша худатон хатишон гап мезанед. Ин мошин дар территорияи шаҳри Хуҷанда қарор дорад. Рақамои телефоншон вавилон аст, кор мекунад. Кадоми шумо харидор бошед, инам хеле Zafira арзонак, марамат дигар маълумотша гирем. дӯстони азиз, агар шумо дохали мошини майда, мошини боркаш, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, инам хеле сурат маълумот шуро кунед, мо фурӯшта рекламада мегузорем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Astra F ҳастад, ки дар кузуфи седан светои инам хеле бадор шампанский светои золотистӣ. соли 1996 1997 ҳастад, ки бензин газ ардаш кор мекунад. Мотораш простой 1.6 литр коробка механика. системаи мошин мегӯяд беҳтарин. Мошин кондитсионер дорад, кор мекунад. як моҳи дигар мегӯяд танировка дорад ва як соли дигар ҳуҷҷат. задагӣ пуштагӣ надорад. самбуфери оригинал мегӯяд. мисолам хали DVD-шкати. мотор мегӯяд беҳтарин. хадавои кадагӣ, губкаватам кадагӣ аст. мошин мегӯяд ягон ҷош овоз надорад. ягон расход надорад. мошинча мегӯяд бениҳоят тоза мегӯяд. фақат мегирӣ мекунӣ
4 та балон нав, 4 диска, 1 моҳ тонировка ва 1 соли дига ҳуҷҷат. ин мошин дӯстон азиз дар шаҳри Бухтар қарор дорад, фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ. нархи ахироншуда мега 1 сомон арзон мешавад, яъне ки беҳуда мегӯяд занг назанед, яъне ки илтимос беҳуда зан нархи ахироншуда 1 сомон арзон мешавад. кадоми шумо ки мехаред маҳрамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдон ҳастаи Daewoo Nexi ҳастае ки светои сафед, соли боришуш 1995 ҳастае ки бензин газ ардаш кор мекунад. моторш мега простой 1.6 литре, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин буд шуда гаста хадавои ҳакадаги аста бардорам радной краскаи Daewoo Nexi германския мега соҳибшон ҳамихел навистиян. хай маълумотои бештари пураша ва аз нарақамошон барои ки маълумотои 100%аша нанавистиян мода. нархи мошин мега 11500 сомонӣ аста, камтари дига муомила мешавад дар пеши капоти мошин мега соҳибшон. ин мошин дар территорияи Душанбеда қарор дорад. 11500 сомонӣ бардорон муомила мекунанд. ина рақамошон дар поёни видео аст, кадоми шумо харидори аниқ бошед бештар маълумотша мегиред. лайкор аз ани дариқ надоред, чӣ мошине ки мехаред дар комментари мо мошине гуфтаги шуморо албатта ҷудо карда видео карда пешкаштон мекунем, фақат шумо дастгирӣ кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдон ҳастаи Opel Vectra A ҳастае ки соли боришуш 1994 ҳастае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. моторш 1.6 литре, коробкаш механикаи ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. 4 та балон мегӯяд нав ҳастае, салоншам тоза, мошин мегӯяд такси гаштагӣ нестае, мотор 16 простой, хадавои кадагӣ задагӣ пуштагиша нагуфтем бардорам. мошин хайнам хали саясене нахадо мегӯяд омада бинен маъқултон мешавад. нархи мошин мега 16000 сомонӣ аст, бо арзонтар ам мекунем. ин мошин мега дар шаҳри Кулобда қарор дорад. муомила ва арзона мешавад. одамоне ки мехара мегӯяд ай пеш омада бинанд. рақамои телефоншон ва видео аст кор мекунад, маърамат дигар маълумотша гирен. боз як тагам хали Vectra арзонтар дорем, ваяш дар охир навор аст, ваяш бо Vectra арзонак аст ки ҳамаш баҳри шумо, яъне ки барои шумо тайёр кардем. лайкора занед, дариқ надорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдон Lada Priora ҳастае ки соли боришаш 2007 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. моторш мега простой 1.6 литр, коробка механикаи ҳолати мошин мега нахадо бардорон ҳамихел гуфтиян. ин хали светои асфалтни светаи 4 диска ва балонош амсуд ҳастае. нашод мисол хадавой падавой мисол ҳуҷҷат и чизо ягон маълумотҳое нест. номерош транзит тоқа вариантҳои суми холия мегӯяд алиш намешавад. нархи мошина мега 23500 сомонӣ гуфтаем, бо камтар дига муомила мешавад. ин мошин мега дар территорияи шаҳри Ҳисорда қарор дорад. 20500 сомонӣ бардорам, муомилаш танҳо дар назди капоти мошин. ина рақамо мегафоншон насигаст. агар шумо харидори аниқ бошед метавонед бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз, чӣ мошине ки мехарем бардор мошини майда, мошини боркаша нависед. агар ки мо ёфтем арзонша, албатта навор карда баҳри шумо пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро як тайга ҳастаи Opel Vectra A ҳастае ки соли боришаш 1992 бензин газ ардаш кор мекунад. моторш мега 1.8 литре, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега на зури зур, на безе ҳолати дӯстони азиз ҳолати среда мега соҳибшуд. 4 калпак ва 4 балонаи 60% радной краска, салоншам тоза, мошин мега ҳолати средня мега, не ки нахадвай. камбудиша нагуфта на салони ақиб дӯстони азиз ранги солҳои 95 ки мисол ақибаш хеле ки хитон дидестед. мошинча хасуд аст, маълумотои пураша мегирем. нархи мошин мега 10000 сомонӣ аст бадор, не ки нашуд арзон кардан ягон чи нагуфтиян. ин мошин дар территорияи шаҳри Хуҷанд қарор дорад. агар ҳамин мошин савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гирем. 10000 сомонӣ дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. хай мошин мисол камтар ҳолати средняя, мумкин ягон меличовка корам дошта бошад. рақамои телефоншо тисела кор мекунад, маърамат дигар маълумотои пураша ва аниқташа аз ҳамин рақамо гирен. дӯстони азиз, агар шумо тамом хали мошини фурӯшӣ бошад барои фурӯхтан, хона, замин, квартира фарқ надорад, роҳӣ кунед, фурӯшта мегузорем. хоб, ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда.